ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳроб Шоҳ Давлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. امروز تحت ریاست سروزیر جمهوری تاجیکستان رئیس شورای ناظران جمعیت سهامی کشاده نیروگاه برق آبی راغون قاهر رسولزاده جلسه عمومی سالانه سهامداران جمعیت سهامی کشاده نیروگاه برق آبی راغون برگزار گردید. در آغاز جلسه توجه حاضرین به اجرای سریوقتی سپارش‌های راهبری دولت، استفاده پوره امکانات طبیعی و افزایش استحصال انرژی سبز از حساب ذخیره‌های موجوده جلب کرده شد. در جلسه حسابات سالانه اوید به فعالیت استحصالی و مالیوی و تفتیشاتی جمعیت سهامی کشاده نیروگاه برق آبی راغون برای سال 2023 شنیده شده خلاصه اودیتوری پیشنهاد گردید. طوری از تحلیل ها برمی‌آید سال 2023 در نیروگاه برق آبی راغون کار از روی نقشه جریان گرفته در سمت اجرای نشاندادهای نقشه‌ای نتیجه های ضروری به دست آمدند. айни замон бунёди иншооти муҳими аср ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. инчунин ҷиҳати зиёд намудани сармояи оинномавӣ, ворид намудани тағйирот ба оиннома ва низомномаи мудирияти истифодабарии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии роғун хулосаҳои зарурӣ қабул карда шуд. аъзои нави шӯрои нозирини ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии роғун дар ҳайати 13 нафар, аъзои комиссияи тафтишотӣ, аъзои нави комиссияи ба ҳисобгирӣ, интихоб ва аудитории ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии роғун барои соли 2024 таздиқ карда шуд. дар ҷаласаи умумии солонаи саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии роғун дар маҷмӯъ 10 масъала баррасӣ ва аз рӯи онҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. 27 июн сокинони шарафманди Тоҷикистон муҳимтарин сана дар таърихи давлатдории навин солгарди навбатии рӯзи ваҳдати миллиро таҷлил мекунанд. ба таъкиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ваҳдат рамзи воқеӣ ва ҷавҳари фалсафаи сулҳуофарӣ, фарҳангсолориву таҳаммулпазирии миллати тоҷик ва таҷассумгари иттиҳоду ҳамбастагии тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. имрӯз дар суди олии иқтисодӣ ба муносибати 27-умин солгарди ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ки ҳамчун санади таърихӣ барои таҳкими пояҳои ваҳдат ва суботу оромӣ дар кишвар мусоидат кард, дар мавзӯи ваҳдати миллӣ ва ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ҳамоиш баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. бо баргузории як чорабинии тантанавӣ кормандони суди олии иқтисодӣ аз 27-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ истиқбол намуданд. чорабиниро бо суханони табрикотӣ масъулини ин ниҳод ифтитоҳ намуда, доир ба нақш ва аҳамияти созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар таъмини рушди устувори мамлакат ибрози назар карданд. нотиқон ваҳдати миллиро волотарин арзиши давлатдории миллати тоҷик арзёбӣ намуда зикр карданд ки маҳз ваҳдат омили сарҷамӣ ва шодиву нишоти мардум ва шукуфоии диёр аст. дар ҳамоиш кормандони ниҳодҳои зертобе ва дастгоҳи марказӣ иштирок намуда роҷеъ ба дастоварду музаффариятҳои миллат дар замони соҳибистиқлолӣ сухан карданд. дар маърузаҳои худ иштирокчиён мафҳуми ваҳдати миллиро чун ибораҳои ифодагари ормонҳои миллӣ, осоишу ободӣ, амну субот ва меҳру садоқат ба миллату замин баён карда, ҳозиринро ба таҳкими сулҳи бебозгашт ва ваҳдати сартосарӣ даъват намуданд. иштирокдорони ҳамоиш ҳамзамон доир ба рушди устувори иқтисодиёт ҳамчун омили таҳкими ваҳдати миллӣ сухан карда, иброз доштанд ки маҳз бо шарофати ваҳдати миллӣ ва таҳкими пояҳои давлатдорӣ, иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи солҳои истиқлолияти давлатӣ беш аз пеш рушд намуд. таъкид шуд ки ҳифзи сулҳу амнияти кишвар ва таъмини ваҳдати миллӣ вазифаи муқаддаси ҳар сокини кишвар аст. аз ин рӯ зарур аст ки ба қадри сулҳу ваҳдати миллӣ расида, онро аз ҳама гуна таҳдиду хатарҳои замони муосир ҳифз намоем. зеро сулҳу субот барои ҳар як кишвар, хусусан барои миллати тоҷикӣ, рӯзҳои мудҳишро паси сар намудааст, неъмат ва дастоварди бузургу сарнавиштсоз аст. ҳамзамон дар идома иштирокчиён роҷеъ ба паҳлӯҳои аҳамияти таърихии ин санади барои миллати тоҷик сарнавиштсоз сухан карда, нақши онро дар таҳкими сулҳу субот, рушди давлатдории навини тоҷикон муҳим арзёбӣ намуданд.
وحدت ملی کفیل ارومی و آینده درخشان تاجیکستان تحت این عنوان در تالار فرهنگی فیلیال دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان با اقدام شعبه در شهر لیوکند بوده ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان در همبستگی با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر لیوکند بخشیده به روز وحدت ملی همایش علمی نظریوی دایر شد. در کار چاره‌بینی رهبریت، فعالان و نمایندگان تمامی تشکیلات و مؤسسه‌های شهری شرکت ورزیدند. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. همایش علمی نظریوی زیر عنوان وحدت ملی کفیل آرامی و آینده درخشان تاجیکستان بخشیده به روز وحدت ملی را سردار شعبه شهری در شهر لیوکند بوده ریاست کمیته امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان افتتاح نموده عاید به ماهیت موضوع سخن کرد. در ادامه رهبریت شهر به سخن برآمده قید داشت که امروز با افتخار میتوان گفت که تاجیکستان مکتب تجربه صلح آفرین گشته است. جامعه جهانی این تجربه را آموخته در حل بحران‌های سیاسی استفاده می‌نماید. محض آموزش چنین ارزش‌های مشترک ملی خودشناسی و خودآگاهی را به وجود آورده، نگاهداری و ارجگذاری آنها را به آیندگان تلقین می‌دهد. وحدت و هویت ملی ارزش‌هایی میباشند که در زمینه آرمان‌های ملی به وجود آمده از هر فرد متین ارادگی و دوراندیشی، وطن دوستی و پاسداری، قدرشناسی و ارجگذاری ارزش‌های ملی را طلب می‌نماید. این دو نعمت بی‌بها ارزش‌هایی میباشند که همه خلق و ملت و دولت‌ها در همه دور و زمان به آنها نیاز دارند. واقعا هم وحدت ملی منفعت حیاتاً مهمی میباشد که در دورنمای رشد دولتداری ملی ما اهمیتی بغایت بزرگ دارد. امروز هر آن دستاوردی که داریم، هر آن پیشروی که داریم، از یک جانب اگر با تلاش و سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت به دست آمده باشد، از جانب دیگر با شرافت وحدت ملی آرامی جامعه و صاحب استقلالی کشور است. بنابر همین جشن وحدت ملی به ما امکان می‌دهد که سال یک مرتبه با این صحنه تاریخی رو آوریم و اهمیت آن رو، ضرورت آن رو در نظام دولتداری در شرایط صاحب استقلالی بار دیگر رونمایی کنیم و از همه مهم ساکنان کشور و جوانان رو، نورسان رو در روحیه وحدتگرایی، در روحیه دوست داشتن وطن خود، ملت خود تربیت نماییم و ارزش‌های دوران صاحب استقلالی رو که از ثبات و آرامی و وحدت ملی برمی‌آیند با جوانان و نورسان معرفی کرده باشیم. در ادامه همایش ناطقان ضمن آغاز صحبت ابراز داشتند که با گذشت سالها ما اهمیت تاریخی این حجت سرنوشت ساز، قیمت صلح و ثبات و وحدت ملی را بیشتر درک و قدر می‌نماییم. زیرا محض از برکت متحد ساختن نیروهای سیاسی و تامین رضایت جامعه ما پیش از همه توانستیم استقلالیت دولتی وطن عزیزمان را حفظ نماییم و مردم خود را از پراکندگی امین نگاه داریم. وحدت ملی زمان شکل می‌گیرد که در هر یک فرد جامعه هویت و خودشناسی ملی تشکل یافته، هویت دینی را تابع ارزش‌های ملی سازد و در حفظ عنصرهای فرهنگی ملی یکپارچگی وطن، حفظ مرزوبوم آن، عموما همه گونه مقدسات ملی مسئول بودن خود را درک نمایند. در کنفرانس امروزه توجه اساسی به آن ظاهر کرده شد که وحدت ملی تاجیکان، تاجیکستانیان به آسانی به دست نآمده است. این یک روند بسیار طولانی بود که از جانب فرزانه ملت با درک تهدید و خطر جنگ تحمیلی شهروندی که سالهای اول استقلالیت به سر مردم بار کرده شده بود، یعنی به دست آمد با چقدر اذیت، با چقدر مشکلی امنیت، ثبات و ترتیبات در جامعه ما تامین گردید. مسئله دیگر این بود که واقعا هم وحدت ما تاجیکستانیان علاقه بسیار هم پایبرجا است، مستحکم شده است و با شرافت سروری دولت و سیاست سروری دولت که خودشان در همین سرگاه همین حرکت وحدت آفری، حرکت وحدت گرایی قرار دارند. تا به امروز اینقدر دستاورد در متحد کردن ملت به دست آمده است. متاسفانه طولی باز چند سال اخیر است که در مقابل جمهوری تاجیکستان یک زمره تهدید و خطرهای پیدا شدهاند که پیش از همه برای خللدار شدن ثبات جامعه و در داخل جامعه تخم کینه و عداوت، نزاع انگیختن نگرانیده شدند. از این نقطه نظر امروز ما باید اگر
агар дубора ҳам ки бошад, се бора ҳам ки бошад, ба ҳифзи ваҳдати миллӣ, ба ҳифзу ҳимояи истиқлолияти давлатӣ, якпорчагии марзубон, бахшу суботу амнияту оромӣ бояд ки аз ҳарвақта дида бештар таваҷҷӯҳ кунем, то ки он хатоҳоеро ки дар солҳои аввали истиқлолият рух дода буданд, аз ноогоҳии миллат чӣ гуна ки душманон истифода карда буданд, мо бояд ки чикор кунем, дар канор бошем. воқеан ваҳдати миллӣ ифодакунандаи сарҷамъиву муттаҳидии фарду ҷомеа, гузаштан аз гуноҳи якдигар, саодатмандию сарфарозии миллат нисбати ояндаи халқи хеш аст. қайд кардан ба маврид аст ки ҳар як ҷомеа ва миллату давлат дар ҳоли худро хушбахту сарҷам ва ором ҳис мекунад ки дар ватан фазои сулҳу субот ва истиқлолияти давлатӣ побарҷо бошад. дар охир ҳайати иштирокдорони ҳамоиш аз осорхонаи пешвои муаззами миллат ки дар бинои литсеи касбӣ саноатии кимиёвии шаҳри левакан таъсис дода шудааст дидан карданд. тавре ки равшан гардид, дар ин боргоҳи маърифат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳсил намуда фаъолияти кори хешро аз соли 1969 баъди хатми он оғоз бахшидааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёдгузори хизмати давлатии муосири Тоҷикистон таҳти ҳамин унвон имрӯз дар агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ баргузор шуд. тадбири мазкур бахшида ба рӯзи хизмати давлатии Созмони Милали Муттаҳид доир шуда дар кори он хизматчиёни давлатӣ, собиқадорон ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. шуруъ аз соли 2002 тибқи қаъдномаи Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид санаи 23 июн ҳамчун рӯзи хизмати давлатии Созмони Милали Муттаҳид таҷлил мегардад. ба ин хотир дар кишвари мо низ ҳамоишу чорабиниҳои илмӣ амалӣ баргузор гардида, як қатор фаъолон ва собиқадорони соҳаи хизмати давлатӣ қадрдонӣ мешаванд. ҳамоиши ҷумҳуриявии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёдгузори хизмати давлатии муосири Тоҷикистон низ идомаи ҳамин гуна тадбирҳост ки имрӯз дар агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар чорабинии роҳбарияти агентии хизмати давлатӣ ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон, собиқадорони соҳаи хизмати давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки фаъолияти касбии хизматчиёни давлатӣ ки барои таъмини иҷрои ваколатҳои шахсони мансабдори давлатии ҳокимияти давлатӣ ва амалӣ намудани салоҳияти мақомоти давлатӣ муқаррар карда шудааст, дар кишвари мо бо шаклу шеваи муосир ба роҳ монда шуда, дар замина ба ин хизматчиёни давлатӣ ҷиҳати иҷрои рисолати худ ба халқу ватан масъулияти бузург доранд. то имрӯз дар сифи хизмати давлатии шаҳрвандӣ ҳамагӣ 18260 нафар хизматчиёни давлатӣ амалан фаъолият менамоянд ки аз онҳо 4566 нафарашонро бо унвони болаёқат ва бо истеъдод ташкил медиҳанд ва 8765 нафари онҳоро ҷавонони то синни 35 сола ташкил медиҳанд. хизматчиёни давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мебояд ки рисолати худро дарк намуда таҳти сиёсати дурбинонаи пешвои миллат баҳри пешрафту шукуфоии кишвари азизамон содиқона хизмат намоянд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин нотиқон доир ба эълони соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ иброзӣ сухан карда тазаккур доданд ки иқдоми мазкур хусусан барои баланд бардоштани тафаккури ҳуқуқии хизматчиёни давлатӣ, қонуният ва адолати иҷтимоӣ асоси воқеӣ мегузорад. ҳамчунин маърузачиён доир ба мавзӯъҳои нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккулёбӣ ва рушди падидаи хизмати давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, саҳми Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккули низоми таҳсилоти хизматчиёни давлатӣ ва амсоли ин баромад намуданд. мубодилаи афкор доир ба мавзӯи мавриди назар ба чорабинӣ анҷом бахшид. бахшида ба 35-солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади рушди ҳамаҷонибаи маҳал дар шаҳри Исфара корҳои ободонӣ вусъати тоза касб намудааст. сокинон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо ҷалби шахсони саховатманд роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллиро мунфарш мекунанд. тафсилот дар ин бора.
дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешшавои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза мегиранд. мардуми созандаю ободкори ҷамоати деҳоти Чилгазӣ ба таъмиру азнавсозӣ ва мунфарш кардани роҳҳои маҳаллии зисти худ бо саҳми умум камари ҳиммат бастанд. сокинон таъмиру мунфаршкунии 2 километр роҳи деҳаи боғистони ҷамоати деҳоти Чилгазӣ оғоз бахшиданд. иқдоми созандаи мардуми деҳа, саҳмгузории муҳоҷирони меҳнатӣ ватандӯст ва соҳибкорони саховатпешаи бурунмарзии зодаи Чилгазӣ ва баъзе сокинон маблағи барои ҳаҷ ҷамъовардаи худро барои мунфаршкунии роҳҳои деҳаи худ сарф намуданд. бо саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа, муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳалли зист шоистаи таҳсин ва ибрату пайравиҳо арзёбӣ гуфтан мумкин. дар ин кори хайр, техника ва таҷҳизотҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Виктор Эмми шаҳри Конибодом ба сокинон ҷиҳати хушсифат анҷом додани мунфаршкунии роҳҳо кӯмаки амалӣ расонида истодаанд. соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари Чилгазӣ ҷавобан ба ғамхориҳои рӯҳафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат корҳои созандагию ободониро дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳам таъмиру ободонии роҳҳои дохили маҳаллӣ аҳлонаю дастаҷамъона вусъат мебахшанд. дар арафаи ҷашнҳои бузурги миллии мардуми шарифи Исфара бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як маҳалли аҳолинишин, шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳо ҷаҳд доранд ки ин шаҳри бостонӣ боз ҳам рушду тараққӣ ва зебову ороста гардад. ҳамин гуна иқдомоти роҳсозӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ идома дошта, бошандагон сай доранд ки дар ободонии маҳал ҳиссагузорӣ кунанд. ин маъракаҳо дар доираи нақша чорабиниҳои ҷашнӣ ба муносибати идҳои дар пеш истода амалӣ карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. баробари нисбатан гарм шудани ҳарорати ҳаво дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд, корҳои таъмир ва мунфаршкунии роҳҳои дохилӣ ва минтақавӣ вусъати тоза мегирад. ин навор ҷараёни корҳои мунфаршкунии роҳи дохилии ҷамоати деҳоти ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро инъикос мекунад. корҳои мунфаршкунӣ аз назди мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 то маркази ҷамоати Исисор дар масофаи наздик 2 километр сурат мегирад. туфайли асфалтпӯш гаштани роҳ аз ҷониби шахси саховатпеша Ҳомид Усмонӣ роҳи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57, оромгоҳи Зархок, маҳаллаи канали Фарғона ва кӯчаи ба номи Олим Ёқубов обод мегардад. тавре иттилоъ дода шуд, сокинон қаблан ин роҳи ноободро убур мекарданду дар вақти боришот ва сардии ҳаво мушкилоти рафту омади нақлиёт ва аҳолии маҳалларо ба миён меовард. имрӯз бошад аз ин тадбири судманд сокинон шоду хурсанд буда барои пеша кардани иқдоми нек арзи сипос намуданд. бояд гуфт ки ба корҳои мунфаршкунӣ қувваи корӣ ва техникаи зарурии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хуҷандроҳ ҷалб карда шудааст. ҷоизи зикр аст ки дар ҳошияи пиёда намудани сиёсати транзитии ҳукумати кишвар дар вилояти Суғд татбиқи лоиҳаҳои бунёди роҳҳои Бекобод Деҳмой, Деҳмой Бобоҷон Ғафуров, Бобоҷон Ғафуров Хистеварз ва Конибодон Кӯчкак дар масоҳати умумии 52 километр ва маблағи умумии 635 миллион сомонӣ идома дорад. бунёди роҳҳои муосир дар ояндаи наздик ба мо имкон медиҳад ки ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурӣ ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистони соҳибистиқлол ноил гашта, бо ин васила мушкилоти роҳҳои мошингардро пурра аз байн барем. барои расидан ба ин ҳадаф аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд пайваста тадбирҷӯӣ карда мешавад. корҳои мунфаршкунӣ дар дигар минтақаи вилояти Суғд низ идома дорад. дар институти зоология ва паразитологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар мавзӯи нақши интегратсионӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва пешгирии бемориҳои трансмиссиявии одаму ҳайвонот конфронси ҷумҳуриявӣ доир шуд. гузориш дар ин бора.
олимон ва муҳаққиқони бахши илмҳои биологӣ Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар ҳошияи вохӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маориф ҳамоиш доир карда баргузории ин мулоқотро барои пешрафти илму маорифи Тоҷикистон муассир арзёбӣ намуданд. Хизмати дуюми ҳамоишро конфронси ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи нақши интегратсионӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва пешгирии бемориҳои трансмиссиявии одаму ҳайвонот комил сохт. Дар оғози конфронс роҷеъ ба таърихи фаъолияти Институти зоология ва паразитология ҳамзамон нақши олимони тоҷику-рус дар омӯзиши фауна ва экологияи ҳайвоноти бестунмӯҳра ва стунмӯҳрадор дар Тоҷикистон ибрози андеша карда шуд. Дар ҳамоиш намояндагони илмӣ аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамзамон аз тамоми шуъбаҳои илмии бахши биологии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ва дигар муассисаҳои илмию таълимии кишвар ширкат намуданд. Дар конференсияи имрӯза чанд самтҳои муҳим баррасӣ мешаванд ки яке аз онҳо оид ба фауна ва экологияи ҳайвоноти бесутунмӯҳра ва сутунмӯҳрадор мебошад. Самти дуюми муҳим оид ба бемориҳои трансмиссивии одаму ҳайвонот вобастагӣ дорад ва масъалаи сеюм вобастагӣ дорад ба роҳҳои интегратсионии ҳифзи ҳимояи растаниҳо аз зараррасонҳо ва бемориҳо маҳсуб меёбад ва самти чорум ин яке аз самтҳои вобаста аст ба истифодаи устувори захираҳои табиӣ ва ҳифзи олами ҳайвонот ба ҳисоб меравад. зикр гардид ки фаунаи Тоҷикистон яке аз бузургтарин маконҳоест ки номгӯи бисёри намояндагони ҳайвоноту ҳашарот ва хазандагону паррандаҳо зиндагӣ мекунанд ва бешубҳа омӯзишу муайян намудани хавфи паҳн намудани ҳаргуна бемориҳо дар гӯшаҳои гуногуни кишвар аз манфиат холӣ нест. ҳамзамон дар ин чорабинӣ масоили вобаста ба тағйирёбии иқлим ва вазъи зиндагии ҳайвоноти ба китоби сурхи Тоҷикистон дохил шуда матраҳ гардида аз тарафи донишмандон роҳҳои ҳалли мушкилоти ҷойдошта дар ин самт пешниҳод карда шуданд. либос ҷузъи фарҳанги ҳар миллат аст. либоси миллии тоҷикӣ ифодагари назокату малоҳати зани тоҷик буда дар ақсои олам маҳз бо ва чакан симои занҳои тоҷик мондагор мебошад. ин матлаб зимни баргузории иқдоми тарғиботии тоҷикона мепӯшем дар ноҳияи шаҳри нав баён гардид. ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода аз ҷараёни ин ҳамоиш гузориш омода намуданд. бо мақсади тарғиби либосҳои миллӣ бо ташаббуси шуъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи давлати нав дар ҳамкорӣ кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот маркази ноҳияи шаҳри нав иқдоми тарғиботии тоҷикона мепӯшем ва ҳамоиш мавзӯи тарбия аз оила сарчашма мегирад ва баргузор гардид. бояд гуфт ки либоси миллӣ яке аз рукнҳои фарҳанги миллат ба шумор рафта ёдгоре аз гузаштагон аст. таърих гувоҳ аст ки зан модари тоҷик дар ҳама давру замон посдори оину анъанаҳои муқаддаси миллат будааст. инчунин яке аз нишонаҳои асосии фарҳангу тамаддуни миллатҳои мухталифи дунё либоси миллии онҳо аст. ба хотири ҳифз ва нигоҳдошти фарҳанги аҷдодӣ ва тарғиби либоси миллӣ имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ иқдоми тоҷикона мепӯшем баргузор мегардад. ин анъана дар ноҳияи шаҳри нав бо мақсади арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ дар рӯҳияи эҳсоси ватандӯстиву худшиносии миллӣ тарбия намудани ҷавондухтарон инчунин баланд бардоштани ҳисси зебоипарастии занону духтарон ва тарғиби либосҳои миллӣ дурӣ аз фарҳанги бегона баҳри муаррифии либоси атлас, адрас, чакан, алоча ва дигар либосҳои миллӣ баргузор шуд. дар ин рӯз омӯзгорзанону ва хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи шаҳри нав бо либосҳои миллӣ дар маркази ноҳия ба сайру гашт баромада либосҳои миллии тоҷиконаро муаррифӣ намуданд. чунин чорабиниҳо дар тарғиби либоси миллӣ бахусус пироҳанҳои чакан ва атласу адрас нақши муассир гузошта нишони эҳтиром ва арҷ гузоштани занону духтарони тоҷик ба либосҳои миллӣ мебошад.
баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супедонои китоб аст дар шаҳру ноҳияҳои кишвар завқи наврасону ҷавононро ба китоб нерӯи зеҳнӣ баланд намуда дар ин замина падидаҳои нав ба нав рӯи саҳна меоянд. Саидаи Рамазон сокини ноҳияи Восе яке аз онҳост. Дар ин бора Хоҷа Назриев шарҳи бештар медиҳад. гулдастаи меҳр бо ҳамин ном маҷмӯаи шеърҳои навиштаи Саидаи Рамазон нашр гардида ба дасти хонандагонаш расид. Саида дар даври ноҳияви озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супидонои китоб аст аз рӯи номинатсияи назм ғолиб гардида барои иштирок ба даври вилояти озмун омодагии хуб дидааст. мехоҳам дар оянда боз асарҳои ғайр аз китоб маҷмӯае ки боз яъне дар ҳоли ҳозир ба чоп расидааст бо номи гулдастаи меҳр ки бо дастгирии бисёре аз устодон рӯи чоп омадааст. Ба ғайр аз гулдастаи меҳр боз мехоҳам китобҳои боз ҳам аз ин хубтару беҳтар ба чоп расонам. Мехоҳам шеърҳои хубтару беҳтарро бознависам ва ҳамин тавр бо қалами худ бо хомаи худ мехоҳам баҳри Тоҷикистони азизам саҳми босазое гузошта бошам. Саидаи Рамазон хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 воқеъ дар деҳаи навбаҳори ноҳияи Восе аст. ӯ аъзои фаъоли маҳфили адибони ҷавон мебошад. ташкил шудани озмуни умумии ҷумҳуриявии фуруғи супидонои китоб аст. аввал мо ҳамагӣ доштем 7 нафар аъзо дар маҳфиламон. имрӯз бошад бо шарофати ана ҳамин мо 53 нафар аъзои маҳфил дорем ки ҳозир бо хонандаҳои дигарам дар ҳамин аъзои маҳфилҳои мо иштирок мекунанд. китоби гулдастаи меҳр бо қалами Саидаи Рамазон на танҳо байни дӯстон балки дар ҳамоиши ноҳиявӣ дар мулоқоти раиси ноҳияи Восе бо хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ва довталабони даври вилояти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супидонои китоб аст муаррифӣ карда шуд. маҷмӯаи шеърҳое ки дар ин китоб бо қалами Саидаи Рамазон гирдоварда шуданд мавзӯи ватан, модар, эҳтиром ба арзишҳои даврони соҳиби истиқлолии Тоҷикистонро дар бар гирифтааст. дар ин ҳамоиш таъкид карда шуд ки бо пешниҳоди пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон пешниҳод гардидани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ сатҳи дониши наврасон ва ҷавононро ба мутолиаи китоб илмомӯзӣ баланд гардонидааст. дар ин ҳамоиш ҳамчунин таъкид карда шуд ки дар шароити ҷаҳонишавӣ вобаста ба вазъи ҷаҳони муосир ҷавонон бояд ҳушёру зирак бошанд, ҳар куҷое бошанд дар ёди ватан бошанд, ба қадри арзишҳои давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистон расида онро ҳамчун гавҳараки чашм ҳифз намоянд. дар ҷанбаст аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар мавзӯи ватандӯстӣ саволҳо пешниҳод гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда шуданд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ рӯ ба афзоиш nihoda фарогирии кӯдакон ба ин гуна муассисаҳо низ тадриҷан меафзояд. айни замон дар шаҳри Кӯлоб қисмате аз ин муассисаҳо ба таъмир фаро гирифта шуда баҳри ҷалби бештари насли наврас шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалияноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ ёфта зери таваҷҷӯҳи махсус қарор дорад. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баҳри амалӣ намудани барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 корҳои назаррас анҷом ёфта дар қатори дигар пешрафтҳо ҳамзамон муассисаҳои мазкур таҷдиду азнавсозӣ карда мешаванд. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба иду ҷашнҳои давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб муассисаҳои таълимӣ бахусус муассисаҳои томактабии ҳудуди шаҳр ҳанӯз аз оғози фасли гармо аз таъмири ҷорӣ ва умумӣ бароварда шуда насбу васли таҷҳизоти зарурӣ дар ин муассисаҳо идома доранд. дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 1 шаҳри Кӯлоб айни замон беш аз 270 нафар кӯдакон дар 10 гурӯҳ ба тарбия ва нигоҳубин фаро гирифта шуда ба онҳо беҳтарин мураббияҳо таълиму тадрис медиҳанд. айни замон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб дар баробари таъмири атрофи кӯдакистон ҳамчунин дохили бинои асосӣ таъмиру тармим карда шуда бо лавозимоти зарурӣ аз ҷумла рахти хоб, таҷҳизоти хунукидиҳанда ва аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз шуданд. дар муассиса баҳри таъмини тарбиятгирандагон бо хӯроки гарм ва дигар шароити будубош кӯдакон чораҳои зарурӣ андешида шуда ин раванд зери таваҷҷӯҳи ҳамишагӣ қарор дорад. мо дар рӯзҳои таътили тобистона саҳар кӯдаконро қабул намуда
با آنها مشق‌های پگاهی روزی می‌گذاریم و در روزهای گرم باز با آبازی هم مشغول می‌باشند. شرایط‌ها خیلی هم باز خوبتر شده ایستادند. کودکان با جای خوب همه تامینند. خوراک‌ها 3 وقت به وقتش به کودکان داده می‌شود و گروه‌ها باشند با کاندیسیونرهای سالقین کننده هم تامین می‌باشند. وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان یکجا با دیگر وزارت و اداره‌های داخلدار، مقامات اجرایی محلی، حکومت دولتی برای عملی نمودن برنامه دولتی رشد تحصیلات تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 تدبیرهای ضروری اندیشیده اوید بر رفت عملی سازی آن پیوسته به حکومت جمهوری تاجیکستان معلومات پیشنهاد می‌نمایند. قبول سندهای معیاری حقوقی مربوط به تحصیلات تا مکتبی از آن شهادت می‌دهد که نظارت و رسانیدن یاری متدی به سوبیکت‌های رمد تعلیم و تربیت تا مکتبی بهتر گردیده است. وابسته به فعالیت امروزه مؤسسه‌های تعلیمی و تا مکتبی شهر کلوب دیدن ممکن است که ساحه معارف همچون ساحه کلیدی جامعه آینده آسوده و آباد کشورمان نگرانیده شده و این ساحه اعتبار اولین درجه داده می‌شود. ماموریت کودکستانی مذکور تصمیم گرفته است که با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلوب مرحله به مرحله دیگر اتاق‌های مؤسسه را بهر قبول کودکان پورا آماده کرده با موثرترین تجهیزات ضروری و عیانیت‌های آموزشی مجهز گردانند. خبرها از خارج کشور. با پیدا کردن چند تصویر رویدیواری بوستانشناسان یونان درباره شهر قدیمی افینا معلومات نو پیدا کردند. طبق معلومات تاریخی رسم‌های پیدا شده به عصر 6 پیش از میلاد راست می‌آید. هنرپیشه آمریکایی ویل اسمیت درباره نقش نوبتی خود در یک فیلم فانتاستیکی خبر داده است. شرح بیشتری چند خبر از خارج کشور در صفحه نوبتی برنامه. هنرپیشه ویل اسمیت در یک فیلم افسانه‌ای از شرکت سونی بازی خواهد کرد. پس از توقف هنرپیشه با فیلم کلان حجم در ژانر فانتاستیکا رزیستور برمیگردد. طبق گزارش‌ها لایحه بر رمان دانیل سوارز در سال 2014 اساس یافته است. موفق سوژه فیلم عالم فیزیک جان گریدی و گروه محققان او به دستاورد بزرگ نایل می‌گردند. آنها یک دستگاهی را اختراع می‌کنند که می‌تواند تاثیر جاذبه را برطرف کند. اختراع آنها در ساحه فیزیک انقلاب را به وجود می‌آورد. گریدی انتظار اعتراف همه‌جانبه تمامی دسته او و جایزه نوبل است. اما به جای این آزمایشگاه او را یک سازمان مخفی که رسالت آن به هر صورت پیشگیری کردن تحولات اجتماعی است می‌بندد. همین گونه شروع می‌شوند حادثه‌های فیلم نو با اشتراک هنرپیشه ویل اسمیت. گفته می شود که این فیلم برای هنرپیشه آخرین نیست، زیرا ویل اسمیت در آینده نزدیک در چند طرح دیگری سینمایی اشتراک خواهد کرد. در دوره برگزاری اسپارتاکیادای مکتب بچگان در تالار مؤسسه دولتی مکتب ورزشی ناحیه به نام میر سید علی حمدانی اوید به گشتن ملی مسابقه ناحیوی برگزار گردید. در این مسابقه شماره زیادی محصلین که همزمان دستپروران مؤسسه مذکور به حساب می روند با هم نیروسنجی کردند. شرح موضوع در گزارش همکاران ما. ҳамасола дар ноҳияи ба номи мир саид алӣ ҳамадонӣ бахшида ба иду ҷашнҳои миллӣ ва сиёсӣ спартакиадаи мактаббачагон бо баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла мусобиқаи гӯштини миллӣ байни муассилини муассисаҳои таълимӣ баргузор карда мешавад. дар толори муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия шумораи зиёди наврасону ҷавонон бо ҳам нерӯозмоӣ карданд. бинобар иттилои сардовари мусобиқа бахтиёр саъдуллозода роҳандозӣ намудани чунин чорабиниҳои варзишӣ бо ҷалби васеъи кӯдакону наврасон ҷиҳати дарёфти чеҳраҳои нави варзиш ва сафарбар намудани онҳо ба мусобиқаҳои минтақавиву ҷумҳуриявӣ саривақтӣ мебошад. иштироки пайвастаи варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ нишона аз маҳбубияти гӯштини миллӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ байни наврасону ҷавонон унвон карда мешавад. ғолибони ин мусобиқа ба даври дуюм яъне ба мусобиқаи минтақавӣ ба шаҳри Кулоб сафарбар карда мешавад. челе ки мураббиён таҳти ин сол бо шогирдон кор карданд, дар ин ҷо маҳсули кори онҳо маълум мешавад ва беҳтаринҳои ҳамин мусобиқа ба мусобиқаи минтақавӣ
و غالبان دور دیوم به مسابقه جمهوریوی راخت میگیرند. گفتم با مورد است که سپارتاکیاد مکتبچگان نویه همدانی طبق نقشه تعیین نموده شعبه معارف نویه در یکجایی با مؤسسه دولتی مکتب ورزشی از روی 8 نمود ورزش بین دختران و پسران راه اندازی کرده می شود. در مسابقه امروزه اساساً دستپروران مؤسسه دولتی مکتب ورزشی نویه همدانی نسبت به دیگر دسته ها از خود مهارت و ملکه بلند خوبی ورزشی نشان داده و دوره های بعدی راه یافتند. از اشتراک وسیع ورزشکاران نورس در این مسابقه خلاصه کردن ممکن است که این رشته ورزش روز از روز میان ساکنان نوحیه محبوبیت خاصه کسب می‌نماید. اطلاع داده شد که بعد انجام قسمت نهایی مسابقه غالبان و جایزه‌داران با مدال و دیپلم و تحفه‌های خاطره‌ای شعبه معارف و مکتب ورزشی نویه همدانی قدرشناسی کرده می‌شوند. در جنبست مسابقه باشد هیئت اساسی دسته همدانی معین کرده شده جهت اشتراک در مسابقه منطقوی گشتین ملی و مشق و تمرین‌های دسته جمعی سفربر گردیدند. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی نوید. منظور شما. برنامه‌های دیگر تلویزیونی صفحه ادامه دارد. در ادامه شب براتون استراحت خوب و خوش را تمنا می‌کنیم. خیر.